SV. Салом алейкум дӯстони азиз, зиндаву соҳу саломат бошен. Як чиза мехоҳам ки эълон кунам, касоне ки хонашона ремонт карданиянд дар ҳудуди Душанбе новостройко аст. Агар мехоҳед ки таъмири хона кунед, полни подключ, устоҳои беҳтарин, устоҳое ки ҳамоми кора дастшона биям. Ҳама медонам ки ҳозир усто бисёр шидагия, ҳар кас риск хича мехӯра, қадоме ки кор меёва ош шава, ҳар кас заиф дунё риск хича мехӯра. Баъд ноҳияи тобеи марказ дар Душанбе аст ё дар тобеи марказ аст. Рафта ремонт мекунанд, иншаалло таъмир мекунанд. Бо нархҳои хай хитон бо маслиҳат мекунем, хитон розӣ мешин нархода, ҳам устоҳорам розӣ мешава. Ма тамоми номерои иморо менависам. Кадоме ки хоҳишманда марамат бинависен дар имо, бо хуи сарбаланду хонаобод бошен. баъд ман корҳои кардагиро суратошам мегузорам, як тамошо карда мебинед кори дасти маҳсули дасти устоҳоро. Салом алейкум мардум. Дома ҳамҷа як холашка нависта буда ки нархҳои Америка супермаркеташ чӣ хеле. Ягоз як супермаркет омадем, Netkост. Бисёр вақт урусҳо иҷа мегӯянд. Баъд ҳамин тарафҳои русская зишниёда сохтаган ҳамин маркета номаш Netkост. Озма шуморо нархҳоя якта нишон метавонем. Иҷа сразу паника накунем, бояд ки иҷа килограмм нест, иҷа либра. Як либраш где-то короче 2 либра 20 ваеш 1 кило мешавад. Где-то 220 грубо 220 1 килограмм нишон отуконад бинед. И себай на ног картошка нишон тутона картошкашу мехташ мехташам мехташ меша чорним бояд. Агар килоаки гирен оҷор ҷонависта гирем як либраш масалан 2 килош где-то $80 мешавад. 2 килош сари кило $1. Дар налогш аст. Дальше стопке тамошакунем чеснок. Ба либра мега килограмм катимедем 340 и я либраш 5 донаш 3 донаш. Супермаркет уж хела калонай. Аввал меваҳо сар мешавад. Инҷа лимон 0.49 1 донаш. мисоч $1. Грубо на лимон ҳареташ 70 цент, лайм, киви ҳаста рехтаги нискам завод нишон метавонам. ҳареташ $2. Супермаркетои масалан агар ҷойҳода дорен хел определят мекунанд ҳалол территория ҳалол куҷода, территория ҳаромш куҷода. Масалан ҷой мавод шунавӣ масалан як мардум манши сиро органик шир харид наверное ҳареташ $8. Ами $5. Так плюс налогош ва ҳисоб нобо плюс налогош ва ҳисоб мекунанд. Налоги Нью-Йорк
875 да 888 гирен я там тақрибан 9% айда налог шуд. Америкада ягон ҷуда налога наменависанд. Баъд ки уже мехаре ҳама чия касса мерем, баъд нарх иваз мешавад. Мо да чӣ хеле мо плюс налог карти менависанд, а ино дига хеле. Машмо да ҷои гӯшт мебарум, гӯшт асосӣ. Гӯштошон муҳишон мурғшкани нархи мурғ ҷага нархи нанависа сари ҳар як чизтон штраф мекунанд. Хеле ки редка мебиранд. Неҷада чикен навистагиай 1,40 нарша фровардан $0.70. Набинед $4 ношкои тоза. Баъд бисёр супермаркетҳои Америкада отдельни отсек доранд, дуртар доранд. Любой супермаркет бисёр ҷуда медорен. Хеле вай да. Уҷа отдельни шумо да метавонанд свежа кунанд, метавонанд айҷа харен уже тайёр шуда, мақсад очирад наместеш зад наметавонад. Уҷа да стейк аст. Стейкошон $2.36. Чӣ нишон тимтон ина майонезу кетчупо то. Кетчупо. Майонезошон. Мақсад баъд ҳамин одамое ки мо душанбе и биёр, вай биёр, нон биёр, кулча биёр, и биёр меган, ҳамҷада мекунанд. Ҳамҷада любой магазини тоҷикӣ ё ки ягон магазине ки ҳамин средняя азиаток шудагиянд дурен, ҳам нон ҳаст, кулча ҳаст, крут ҳаст, даже равғани зағир меёбен ай Тоҷикистон овардагӣ. Барои ҳамин пад чиза наёрен, ҳамҷада даркор нест. Дасти холӣ биёрен ҷамъа чиш аст. ин қазоб мекашем мебиёрен, чам ягон либоса биёрен, ягон чиз мепӯшидан, ягон чизи холӣ биёрен да, мақсад перегруз да қабор дастход накунем да, перегруз да. Биёрен хайба туалетни бумага яшмораншон. Ҳар якташ $3. Салфеткаи туалет, ини кухня. Ба чини салфеткоян. Ин чизои занона. Мақсад ман ҳамин дорам. Ина тавруков, лӯшков, юков, стаканошон. Хай бачи гунтонан. Ин чиз цеки. Ин медкост буд. Хай дар тамос мешем бо мепартомтон бо ягон навигари шава. Дар амони худо бошем. Бай.